салом алейкум бародарон ва хуарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Имрӯз мо тасмим гирифтем ки бо Дустмурод Шарипов, яъне бо номи Дон Жуан суҳбати озод дорем, мерем аз пеш суҳбат мекунем. Барои дастгирӣ якум дар видео лайк кунед ва видеоро дар имо, WhatsApp ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед. Баъдан ба ҳазур тамошо кунед. Рафтем. Табрик кардан амуҷа бисёри нафарон ҳастанд ки ин бача чокад яки амура фарбеши чокад ясӣ дазу давои хароб омадсад. Рости гапа бугум. Рости гап ман баъд аз ҳамин хизмати модар ватан омадаму бо варзиш машғул нашудам. Ин тараф бо ҳамроҳи дӯстон айшу ишрат карда гаштем. Варзиш гарави саломатӣ аст. Баъд бо ҳамроҳи Рӯзибеки Файзалӣ тасмим гирифтем ки хӯрдану хоб рафтам бас. Не шабҳо хоб намерафтем. Ҳамин айшу ишрат карда гаштем. Баъд рости гап режими хоб мегӯям ки режими хоба гирифтему. Зал рафтам машқ кардем. Исо дар цирк машқ мекунам, исо дар зал. Рости гап обу тоби бадан медем. мо бо шумоем сарбаланд зиёд барои шумо ки суханиро рад накардем. ҳамеша бо канали Ҳамнаво бошед. Саломат бошед. канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.